ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинои канали Сауду ТВ мардуми дурай ватан. имрӯз 24 октябри соли 2025 сол рӯзи Саиди ҷама муборакбодӣ ба ҳаматон бошад азиз. ирӯза наморда 11 дона хона ҳастае ки нарх наво аз 85,000 сомонӣ сар мешавад. бениҳоят нархҳои зурне ки ҳамирӯза навор просто навори зур шид. баъдан барои реклама WhatsApp мегзорам. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунед, рекламака фурӯшта мегзорем. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somonteji ва дигар сайтҳо рекламагузорӣ ка ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавем. шумо чо мекунед? як талайк менон, дар канал подписаться мекунед. баъдан аз куҷо, чанд сотиқ, чанд квадрат, чанд хонага, чандум этаж дар кораи таги комментария нависта мемонед. одамои доштагӣ ба модар рӯй мекунад, реклама карда пешкаштон мекунем, навора сар мекунем. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нави акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали YouTube Сауду ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат равон кардам бачаҳо. кӯчаи Сомониён, пеши ҳайкали модар. ин квартира дар 8 этаж қарор дорад. духонагаҳай 58 квадрат метр. духонага 58 квадрат бо ремонти дараҷаи олӣ, ремонти замонавӣ кардагӣ. хитон дидесин кадом ҳолат. 460,000 сум мегаша. пеши ҳайкали модар бачаҳо. ҷои ободай, ҷои зур. рақамҳои дасти WhatsApp дар рӯи экрани шумо бурмагиай муроҷиат кунед. ремонт замонавӣ, документҳо шартнома. як хона 6x3, дуюм хонашам 6x3, кухни 3x3.5, ҳоҷатхона вана алоҳида бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. 460,000. марамад аз номи канали Сауду ТВ. иншоалло ба дили пир акадам муроҷиат кунед, чахчах кунед, маъқул бошад бигиренаш. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 8 сотиқ замин дораву дорои 3 ҳуҷра. ноҳияи Данғара дар Ҷарблоқ қарор дорад бача азиз. соседо зиндагӣ доранд як кас. 85,000 сум нарх. хона дар Ҷарблоқ. маълумоти бештар бо телефон мегзорам. ҳамин рақамҳои ахираш 6249 аз номи канали мо занг занен бигиренаш. хеле нархҳо дӯстон редка мешавад. ҳамиам иншоалло дар ҳамин канали Сауду ТВ бо худохоҳ бисёртар мешавад. занг занед, чахчах кунед, лайкҳоро монед дӯстон, подписаться кунед. баъдан одамое ки мегӯянд ки рекламаро бисёр нагзор, бародари азиз, медонем ки YouTube сум наметиҳад. ҳамин 1 сум 2 сум айсоб ҳамин реклама мегирем. ҳамиша ака розӣ шем бача азиз. ҳаракат карда лайкҳоро монед, дар канал подписаться кунед, далчи навора тамошо кунед бачаҳо. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 8 сотиқ замин бача азиз. ин хона дар шаҳри Ваҳдат дар Эскигузар қарор дорад. гирдаш пашти маҳкам, хишти пухтагӣ, хати бардоштагӣ. ҳамин ҳолат қисми дохили ҳамин хона нест бачаҳо. телефоншона занг занед, талаб кунед ай соҳиби мулк. ҳавлӣ дар Эскигузар қарор дорад. аз роҳи мошин 150 метр ёки 200 метр тақрибан дур. фурӯшӣ хоб вана дорад, ҳоҷатхона дорад дарундай, кухни дар дарун. хоб 330,000 сум бо кирпичи пухта хона бардоштагӣ. маълумоти пурраша рақамҳои WhatsApp ахираш 6985 занг занед. дарахтҳои калон шояд мевадиҳанда ҳам боша. хитон далчи пурсен. шаҳри Ваҳдат 330,000 сомонӣ. ана ҳамин хонаи мо бача азиз. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда.
бовар кунед бениҳоят хонаҳо, замину, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед инҷа. Силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъкарда доред, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон мекунем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат, Прияма, Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯл. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасона бошад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бачако. 209 000 сум дар шаҳри Душанбе, хонаи назди ҳавлигӣ. нигоҳ кунед, тамошо кунед кадом ҳолат. ами 2-3 дона суратхатӣ эълонаш мекунем. дар болои кӯли Душанбе бо сохтмони нотамом дар ҷангалак ҷойгир аст. аз пеши кӯли Душанбе то пеши хона 2 километр. беҳад ҷош ҷойи хубай, дачабурӣ, боду ҳавои тоза дора. мошини арзон боша қабул мекунем. болои сум битан. ҳуҷҷатҳо ҳама ҳастай. 209 000 сум, 4 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин, 2 этаж. занг занен дӯстон. хуб, маъқул боша бихаренаш. ман фақат навор мекунам сабаби саудошавӣ аввалаш худованд, баъд иншоалло Саудо ТВ мешава бачакон. ба он хотир чизе ки дорен ҳаракат ка хушрӯ видео сура гирифта рой кунен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 185 000 сомонӣ бачако. дар ҳолати коробка. 4 ҳуҷрага, масоҳати 7 сотиқ замин, рӯ ба рӯи Куршкадай мегӯям, хеле адрес Куршкада қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. 185. заминаш ростай. харидори аниқ боша, занг занен. хуб, нигоҳ кунед, 185 та дохили хонаҳо ҳамин ҳолат, хишти пухта, 7 сотиқ, 4 хона, рӯ ба рӯи Куршкаи шаҳри Истаравшанда қарор дорад. рақамҳои дастӣ ахириш 4985 да занг зан, маълумоти бештарша бигирен. аз куҷо хона замин дар кораи дӯстон комментария кунед. навори пагоҳина худо хоҳад мошинои арзон мешава. агар ки мошинхарам бошен, пас навора пага тамошо кунед. дар ин канал хона, мошин навор мекунем ки ҳаррӯза паши навор дорем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага, масоҳати 8 сотиқ замин. қисми дохили хонаҳо ремонтошон фасон кардагӣ, барои зиндагӣ тапа тайёр. 3 ҳуҷрага, 8 сотиқа, шаҳри Кулоб, маҳаллаи Фирдавсӣ. 350 000 нарх. кухни дарунашда қарор дорад. оби гарму хунук, пастаянӣ. хуб, ҳастай дӯстон азиз. 8 сотиқ, яъне ки қариб ки 8 сотиқ замин будааст. дарахтои мевадиҳанда дора. 2 участкада ҷои мақсад мешавада. хеле 2 участка ҳам кунен, агар шояд ягон акавдударо бигирен, агар хеле метонен дита куненда бо зиндагӣ адделни. агар ки ба шарти як каса зурто нараса. рақамошона мегзорам. 350 000, маҳаллаи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, шаҳри Кулоб, 8 сотиқ, 3 ҳуҷра. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 2 сотиқ замин. станса сайку бачаҳо, стансияи Ваҳдат. тамоми самтҳо мошино ҳаст. ҳамин территория даҳай. фурӯшӣ дар станса, кӯчаи Улуғбек, шаҳри Ваҳдатхона. 3 ҳуҷрагӣ ҳоҷатхона бания ҳастай. харидори аниқ бо муомила дора. 250 000 нарх. марҳамат дар рақамҳои соҳибмулк ахириш 3169 да. аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир метонен дӯстон муроҷиат бикунед. 250 000 сомонӣ. худо хоҳад якчи нимчи бо савдои соз мешава. занг зад пурсон шуд бачаҳо.
мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 3 ҳуҷра масоҳати 6 сотиқ замин шаҳри Ваҳдат дар Истиқлол қарор дорад. 300,000 сум нарх фурӯхта мешавад. хонаи хуб, хона 6 сотиқ, дар хона мега 3 ҳуҷра обшӣ ҳастай, ҳамом ҳастай, 2 ҳамом даруна ва беруна ҳастай, термикс дора, обгармкунак мақсад. ҳамаи шароитҳои зарурӣ мавҷуд ҳаст. ҳавлӣ воқеъ дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол қарор дорад. барои зиндагии шоҳона ремонту фасон кардагӣ нигоҳ кунед дӯстон. 300,000 сомон деҳаи Истиқлол. ростига ба ми 23 октябр дина мо рафтем, аму деҳаи Истиқлол рафтем. ҷош ҳам ҷои соз будай. Ваъда худша ҷои ободай. деҳаи Истиқлол ҳам нав ки аст. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. духонага квартира дар Сокол этаж 54 квадрат метр дар ноҳияи Рӯдакӣ Истиқлолда қарор дорад. ҳамин Истиқлол ҳам дар Ваҳдат ҳаст, ҳам дар Рӯдакӣ бачако Ленинский район. 260,000 сум дар Сокол этажай подвалай бача медонен. духонага 54 квадрат 260 дар подвалаш қарор дорад. хоб Истиқлол фабрика пеши коллеҷ Соколни дом, Соколни помещения. хоб нархи арзон мондан 260 бо муомила дора 54 квадрат. кадомитон мегирем бо тамоми чизу чорааш савдо карда мешавад. марҳамат дар рақамҳои WhatsApp ахираш 94 13 аз уми канали Саудо ТВ муроҷиат карда метавонем бача азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад бача азиз. дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж масоҳати 52 метри квадратӣ дар маҳаллаи якум шаҳри Турсунзода 338,000 сум дар дуюм этаж. срочна духонага дар Турсунзода маҳаллаи якумдай якум микрорайон мақсада бача азиз хел бигирем. агар ошёнаи дуюм бинои 18А бо масоҳати 52 квадрат бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бо тамоми шароитҳои зиндагӣ. хоб кадомитон ки мехарен зиндагиро сар мекунен. марҳамат ина беҳтарин вариант. ремонтҳои зури замонавӣ қатъӣ. нархи дастрас 338,000 сомонӣ. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшимон дӯстон. квартираи фурӯшӣ арзон астае ки 320,000 сум нархаш. якхонага квартира дар 6-ум этаж ки масоҳати 43 метри квадратӣ. народов дружба мега шаҳри Бохтар Қурғани Пешина 320,000. нархи ахирша ихели нарх нест бародаро. ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. дом яъне ки пеши Саддиқи Аминҷонда қарор дорад. доми буд 320 43 квадрат як хонага. марҳамат занг занед. ирӯза навор дӯстон ҷанбаҳасти чизе ки ёфтем рӯй кардем хоҳиш кардем ҳамаша мондам. далчи бо дар ҳамин WhatsApp мегзорам барои қабули реклама. хонаҳай, заминаҳай, мошинаҳай, квартираҳай, аппарат техника компанияҳай WhatsApp дарои кунед. худо хоҳад рекламаш карда фурӯшта мегзорем. зинда бошед инсон то навори ба нахтон эҳтиёт кунед. ҳамин наворда як талайк монед гарани хисан мешавад. чако азиз.